аз порӯи ҳайвонҳои хонагӣ ва пасмондаҳои табиӣ дар муддати 6 моҳ 20,000 сомон даромад дар хонаи худат истода. Чӣ хел? 2 қути кирми Калифорния харидорӣ кун. Мана ҳамин кирмаҳои Калифорния барои ту 6 моҳ бепул хизмат мекунад. Дар муддати 6 моҳ ба ту минимум 20,000 сомон даромад мебиёрад ва тарзи даромадовардиашам ҳама нигоҳубинкуношо мо ба ту пурра фаҳмонда медиҳем. Ҳамагӣ дар як рӯз 10 дақиқа хонаи худат шишти нигоҳубин мекунӣ. Тамом. Доимӣ нигоҳубин кардан ин шарт не. Ино коргари беминнат кор кардан мегирад. ту кора зан, кирмаам кора зана. Мехоҳӣ 20,000 сомон кор кардан? Барои чӣ шишти? Кирмаги кора сар кун. Мешини меомада мехкара. Тоба карам кор нест гуфта. Мана коргарои беминнат. ту бурдин обу авхутиши те. У пору бепул, пасмондаҳои табиӣ бепул. ҳамаш бепул ку молба емхар, алафхар не. Ин бепул. Бара чизи партоб даромади зӯр хони худтан мазза киришти кор кун. Бародар мегарди мемехекара кор нест гуфта. Мана кор ту биёма ту ёд метемамаш, меомазонамаш, мефаҳмонам. Нагар кӯчи мехебеко.